Муборак шава, ака. 16 Pro Max а. 5000 пешпардохт. Тағамон издо кашеса, гап зана. Нарх наво чӣ хеле, ака? Нарх наво бомба, бад, ака. Тавсия метиҳем бачаҳода? Конечно, ака. Пешпардохт чанд қа кардем, накардем? 45 000. 45 000 пешпардохт кардага. Чанд моҳа гирифтагин? 3 моҳа. 3 моҳа гирифтагиан. Якамон телефони iPhone 16 Pro Max 156, титан сиёҳша, ба нархи 45 000 рубл пешпардохт кардагиан ва, худо хоҳад, дар 3 моҳ остальной сумша супордан мегирад. Агар шумо дар телефони дар кор боша, ки мисол сумтон нараса, метавонед, ки ба Реалнасия муроҷиат кунед. Рақаме, ки болои экранда мебинед, ин рақамода просто занг зан, оператор ба шумо подробно ҳамаша мефаҳмонад, ки кадом документҳо дар кор. Бачаҳои Реалфон, ака, чӣ гуфтан, ака, тавсия метиҳен? Тавсия метиҳам, ака, беҳтарин. Барои нафарое, ки мисол пул надоранд, шанси хуб аст, равин, ака. О, ака. Гап нест, ака, рӯзои нағза истифода кунед, акаҷон. Саломат бошед, ака.